ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дорон ТЖ. дар навори имрӯза мо мошинои фурӯшӣ бо нархи арзон аз шаҳри ноҳияти Оҳисон баҳри шумо пешкаш мекунем. касе дар канали мо меҳмон аст, ҳатман дар канал обуна шавед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, лайка бичиқед, видеоро то охир тамошо кунед. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависем. чӣ хели мошин дар шумо дар корай, мо дар видеои оянда пешкаши шумо мегардонем. якум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2112 соли бароришаш 2001, объем мотор 1.6, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик, кузаш хачубек. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Панҷакент. состояниш 100% аст. мошина срочно фурӯхта мешавад. нархаш 10,000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, боз савдо ҳам карда мешавад, мега соҳиби мошин. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, ҳатман дар канал обуна шавед. дуюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 2109 соли бароришаш 2003, объем мотор 1.7, сӯзишворияш бензин, коробка передач механик, кузаш хачубек. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100% аст. нархаш 23,000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, боз савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар мошинои фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi соли бароришаш 2002, объем мотор 1.6, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик, кузаш седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин задагӣ пусидагӣ надорад, мега соҳиби мошин. состояниш 100% аст. нархаш 17,000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, мега соҳибаш, бо савдо карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2115 соли бароришаш 2004, объем мотор 1.4, сӯзишворияш бензин, коробка передач механик, кузаш седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошина состояниш 100% аст, мега. нархаш 22,000 сомон. варианти алишиам ҳастай. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар мошинои фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ Opel Astra F дар кузови седан соли бароришаш 97, объем мотор 1.6, сӯзишворияш газ ва бензин,
коробка передач механик, привод передний. ماشین در حالت خوب تکنیکی قرار دارد در شهر بختار قرغن‌تپه. ماشین ساستینش 100% است میگه. زدگی پوسیدگی ندارد. سروشنا فروخته می شود. 1 ساله دکمه دارد. 1 ساله تنیروفکا. نرخش 36,000 سومون. اگر که خریدار انیق باشه میگه صاحبش با سودا کرده می شود. اگر شما خریدار انیق باشین رقم ها برای تماس در روی اکران شما زنگ زنید با معلومات بیشتر رو از صاحب ماشین دسترس کنید. دوستان عزیز ویدیوی ما با آخر رسید. در کانال ابونه شدن و لایک ماندن رو فراموش نکنید. خیر دوستان.